Ассалому алейкум дӯстони азиз, умедворам хуб ҳастед. Ҳозир ашта 1 минута видео именно барои ӯ шаҳрванди ӯзбекистоние ки дар Израил мардами Израила ба муш, яъне ба каламуш баробар кард. Ба номи мухолифи тоҷик ва Суҳроб Одилёни негодяй. Бале, ишо раз такрор мекунам. Суҳроб Одилёни негодяй. Чисто советники ба ном давлати исломии ИГИЛ. ИГИЛ запрещено дар Российской Федерация и дар Ҷумҳурии Тоҷикистон. Агар шумо трус набошед, ман медонам ки ҳамаи шумо трус ҳастед. Агар шумо ғуломи Европа набошед, айнами бора гап мезанед. Шумо ҳеҷ вақт гап намезанед. Шумо ғуломо ҳеҷ вақт ҳақиқата гап намезанед. Ба номи мухолифи тоҷик, фоҳишҳои Европа, фоҳишҳои таи пои политикои чумои Европа. Шаҳрванди ӯзбекистонӣ кори хуб кард ё на? Як рӯз дига ман хаб мекунам. Ай бора ман мебурам гап мезанам. Барое ки ман ғулом нестам. Ранги шумо именно ранги ты, Иқболи, продажный журналист. Исоқов Аюб дар ӯ давлате ки чисто демократия аст, зиндагӣ дорад, ғулом нест. Ранги шумо ба ном мухолифи тоҷик. Марамад. Бубурин гап занед. Трусои гурӯҳи бисёр экстремисто пишти парда уже гуфтанд ки Исоқов Аюб ягон шаҳрванд ҳаққе надорад ки як миллати дигара пас бизанад. Аҷиба гурӯҳи бисёри экстремисто негодяё. А барои чӣ труси Иқболи лох и се-чор шакали имина тарафдорои гурӯҳи бисёр экстремисто бромада зидди Российской Федерация гап задесин ку? Рӯи рост туппои Суҳроб Одилён меяд ки мардуми рус одам нестанд. Чӣ баъд бора гап намезанед? Якҷон ташаккур, ҳамватанони азиз, ба ягон дину мазҳаб кордор нашед. Хоҳиштон мекунам, ҳамватанони азиз.